мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо мақсади дастгирӣ ва ҳавасманд намудани хонандагону донишҷӯёни фаъолу аълохон ва соҳибистеъдоди муассисаҳои таълимии таҳсилоти умумии ибтидоӣ ва миёнаи касбии шаҳри Душанбе озмунро барои дарёфти стипендияи раиси шаҳри Душанбе баргузор намуд, ки хонандагони литсеи рақами 2 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе иштирок намуда тавонистанд, ки ба унвони гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе мушарраф гарданд, ки ин аз заҳмату талошҳои омӯзгорони фаннӣ дар литсей дарак медиҳад. мақсад аз баргузории озмуни стипендияи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дарёфт ва рушди қобилияти зеҳнӣ ва донишу маҳорати хонандагони болоёқат бошад, ки тариқи стипендияи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе дар қатори дигар озмунҳо хонанда рӯҳбаланд шавад, ҳавасманд шавад ва нисбат ба илмомӯзӣ шавқу рағбати зиёд пайдо намояд. ба гуфти омӯзгорон, нафароне ки бо рафтори намунавӣ дар байни ҳамсинфон дар як соли охир бо баҳои хубу аъло мувофиқи маълумотномаи хаттӣ оид ба ҷамъбасти баҳоҳо дар як соли охир дар корҳои ҷамъиятӣ муассиса ва берун аз он фаъолан ширкат намудааст, дар озмун иштирок намуд. дар озмуни гирандагони стипендияи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе ки 19 нафарро ташкил медиҳанд, 19 нафар яъне ки сазовори номи гирандагони стипендияи муҳтарам раиси шаҳри Душанбе гардиданд ва дар шаҳри Душанбе бошад, ин ҳам мақоми аввал аст. Яъне ин метавонад як индикатори дониши муассисаро муайян намояд. соли аввал аст ки дар озмуни стипендияи раиси шаҳри Душанбе иштирок карда гирандаи стипендияи раиси шаҳр gaштам. рафти озмун хело шаффоф гузашт. ман ки соли аввал иштирок кардам, хело дар ҳаяҷон будам. кӯшиш мекунам ки дар стипендияи президентӣ иштирок карда гирандаи стипендияи президентӣ гардам. озмун ба шакли санҷишӣ дар доираи барномаи таълимӣ тариқи тестӣ гузаронида шуд ва хонандагони муассиса тавонистанд, ки донишу маҳорати аз омӯзгорони худомухтаро истифода баранд, ки дар натиҷа бо ба даст овардани ҷойҳои зиёд дар миёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ 4 ноҳияи шаҳри Душанбе дар ҷойи аввал меистад. новобаста аз оне ки ман гирандаи стипендияи раиси шаҳр мебошам, инчунин иштирокчии бевоситаи озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ низ мебошам. соли гузашта дар ин озмун иштирок варзидам ва дар даври аввал сазовори ҷои якум, дар даври дуюм сазовори ҷои сеюм, дар даври чорум низ сазовори ҷои сеюм ва дар даври ниҳоӣ яъне ҷумҳуриявӣ сазовори ифтихорнома гардидам. Имсол низ дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ дар даври якумаш иштирок варзидам ва хушбахтона сазовори ҷои аввал гардидам ва боз дар давраҳои ниҳоии озмун низ омодагӣ дида истодам. бояд гуфт, ки дар баробари гирандагони стипендияи раиси шаҳри Душанбе дар миёни хонандагон гирандагони стипендияи президентӣ дар муассиса 14 нафарро ташкил медиҳанд, ки аз заҳмату меҳнати шабонарӯзии омӯзгорони муассиса дарак медиҳад. бояд қайд намуд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон албатта сатҳи олии стипендия, ин стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки имсол баргузор гардид дар байни мактабачагони ҷумҳурии Тоҷикистон. хонандагони мо 14 нафар хонандагони мо соҳиби ҷойҳои намоён гардиданд. сазовори номи гирандагони стипендияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин дар байни муассисаҳои таълимӣ яъне ки дар ҷои аввал меистад. барои иштирок дар озмуни стипендияи раиси шаҳри Душанбе 3441 нафар хонандагони донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ибтидоӣ ва миёнаи касбии шаҳри Душанбе, ки ба унвони комиссияи шаҳрии озмун ҳуҷҷат супорида иштирок намуда буданд, табиист, ки беҳтаринҳо ғолибиятро ба даст оварданд.